ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ва дӯстони азиз, беҳад бисёриҳо шумо оиди ширкати Атомӣ личкаи мада навистен. Дуруст аст ки ма дар ширкат регистратсия шудагим, не ки ози камтар кор дорум, худам наметунам оиди ҳамин масъала шуморо ягон чӣ фаҳмонам. Ба ҳамин хотир рақамҳои Ясминаро иҷода мемонам. Ясмина яке аз коргарои ширкати Атомӣ мебошад ва командаи худша ҷамъ кардааст дар ҳамин компания. Ай занҳои тоҷик наставницаҳошон беҳад занои нағзан хушрӯ мефаҳмонанд оиди кор. Ва шумо чӣ хеле ки медонед, такрорам шава, як бор дига мегӯм, кор кардан дар ширкати Атомӣ это одно удовольствие гуфтиву рӯзҳо. Дар ҳеҷ ҷа расходи зиёд намекунед, дар ҳеҷ ҷа шумо балотон намесӯзад ва соҳиби як гала чӣ мешавед, имкониятҳо мешавед ки зиндагитон хубтару беҳтар шавад. Масалан, кор дар ҳеҷ ҷа чӣ хеле шумо медроем регистратсия мекунен, баъди шумо ду одама бояд биёрен, ӯ ду одама мебиёрен, ӯ одамо бо ду одами дига омадан мегиранд, худаш рафтан мегиранд, майда худаш кор пеш меравад ва шумо да бал ҷамъ меша, аз рӯи балло шумо ойлик мегиред. Мешавад ки шумо ягон моҳ кор накунед, ягон ним солам кор накунед, ягон кори дига қатъибанд бошед, баллои шумо намесӯзад. дӯстони азиз, ширкати Атомӣ ҳам сертификати ҳалол дорад ва шумо метавонед бо боварии комил даромада кор кунед. Оиди саволо дар бораи кор дар ширкат Ясминара рақамоша мондагим бинависед ва хушрӯ дар бораи кор маълумот гиред, регистратсия кунед, ягон зарар надорад, кор форидактон мекунед ва ман боварӣ дорам ки шумо дар вақте ки медроед группаҳо оиди кор нақл мекунанд, сабукии кора шумо да мефаҳмонанд, шумо да ҳатман маҳфул мешавад. Бисёриҳо мегӯянд ки чӣ хел харид накунӣ, ойлик мегирӣ. ҳамин система худаш ҳамин хеле ки одам ҷалб кардааст. Барои одам ҷалб кардан, компанияша машҳур кардан, компания вложения кардааст. Пулои худша ойлик метиҳад ки лиёжби ҳозир компания бисёртар знаменитӣ шавад. Барои як ширкати бузург 1 миллион ё ним миллион одама пул додан ҳеҷ чие. Барои ҳамин ҳозир аввали кораи бидроен, ҳатман сар кунед ва ман боварӣ дорам ки шумо пушаймон намешавед. тамошобинон болои дафтар ма кӯдако кашидян. Хона ҳам хеле бардакай, ҳава хеле хунукай, кондиционер настройкаош вайрон шуда, хона ба ҷои гармития хунукӣ додиста. Мо об надодем, оби чашма дар гузаштагем, экономӣ дар гузаштагем, оби хурданимон вообще нестай ва доширак дар гузаштагем. ана сахт кор кардаистем, проектҳо кати сахт кор кардаистем, вақт бигем ки надорем, даже бечора кӯдакода авқот кунем то омадани маштара, фақат доширак анами ягон чизои чи тез тайёр, чӣ мегӯянд, шояд сироп, творожок хӯрдаистем, не ки хона ба дараҷаш яхай дар ӯ хона кор карда намешавад. Ман бояд бишинам одамои регистратсия кардагима якта ба якта адресоша қатъи даниёш бинависам. Дар ширкати Атомӣ ман аллакай қариб ами 200 кас бигимам шидем да ба таҳники. Мо хато кардем, камтарак нодуруст регистратсия кардем, камтар дертар фаҳмидем нодуруст регистратсия ба чӣ хотир кардем ки мо бояд арчача бар ин регистратсия мекардем, аммо дымдароз регистратсия кардем. вақте ки дымдароз мешавад, фоидаи ваи омада намераса, дар коре ки арча бар ин мо хеле мекардем шона. хай ҳеҷ гап не, на ошибка учатся. ози одамое ки мо нав ширкатмон фаъолият мекунем, ҳамаша так ба так регистратсия намекунем. мо хеле мефаҳмонем ки мақсад ма я одам, ту я одам мебиёрӣ. анак дар ин хунукӣ рости гап намедонам чӣ кор кунам. Бояд ки ҳозир як чой чамонам ё ки лучше кофе бихӯрам, ки дига дар ин хунукӣ бонарам тай курпа надорам, ховм набара. ана баъд уборкаҳомо накунем. ирӯз аллакай 28 май, се рӯз пас соли нав, намедонам соли нав да магарам хонаи очам равем. фикр дорем, фармарз мегам ман местам, шумо биравед. ҳоли ира фикр кардан дар кор. короче духтаро нигоҳ кунед, вақте ки дар хонаи мардак нест, занак бояд роли мардака бозӣ кунад. нигоҳ кунед, ман тифал нахарида будам, як моҳ нашуда тифал харидагима, рекламаи 3D чемпирада рафта будам, не ки тифал дар хонаи мо ҳама истифода мебаранд ки бисёр тифал сӯхта омадам, тифал кор намекунад, ҳама чӣ
данам хе вайрон шуд. Я дари шкафи кухни нест меом. Эодамо дар кани шикаст меган хайрон мешам чӣ дар мешикаста бошад. Тифал сӯхта. Ина мебинӣ як ҷо бур омада ов шуда макарчи рози ҳуй мекунем мебинем кани ма тифала сос карда метонам. Агар сос кунем бюджети хонавода эконом мешавад. Натонем бо магарем тифал харем. Подписчико. Ман намедонам почему у нас такая чёрная полоса. Бо тор-тори кишид хона. Тифал соз нашуд. Телевизор вайрон. Дари шкаф шикастай. Ов нест, короче. Именно охири солда ҳамхе проблемаҳо як бора бисёр шудан хонара тори киша бинем. Яро чизи рӯшану. Даҷа бинед чи. Мо компютеркати кино тамошо кардистем. Ҳозир ашта. Кондиционер, короче, режими хныкира додестай ба ҷои гармития. Папкраушан. Ҳамаи чинам хали. Чӣ бояд кард? Единственный чизи суқнам печка мондагия тамом. Тамом. Телефони машам сух. Дадаш динамега дадат гуфтестай маша чӣ наменависа бемеҳр шудай. Мафтум телефон надора. Ба наменависи ая номер ая телефонои дигаро. Чихе саҳари омада дастай кӯй. Ассалому алайкум навистан вақт надорӣ дада нависи. Короче, она махали у нас такая чёрная пасаласа. Тяжелые времена. Планшет сух. Вот. Ина вот гиҷо дига чӣ? Ҳама чи сух, ҳама чи шикаст. Охири сол дам хешид. Тамошобинои аллакай рӯзи 29-май ма вохӯрии корӣ доштум. Саҳар қати биромадам ҳамха гишида мондум. Уже обед шидагда саҳар обедам яҷоя шуд. Ба як кафе дуромадам ҳамҷода я шӯрбоча гирифтам, я салат короче гирифтам. Вай дар ҷоям шӯрбол салат бо я паста макарон короче медуромадай. Ҳаям макароншам овард хӯрдум. Гарм шудам, заряд мондум ва биромадам. Дальше тарафҳои вай да кор доштум. Пешои сомонӣ ҳам тараф бурафтум. Тамошобино, навигари асосиро медуне ин сол дар ҷа ёлка нест. Шумо тасаввур мекунед где-то намедонам хай президент шавии Эмомали Раҳмонов агар 30 сол гузашта боша, мумкин пеш аям ҳамин ҷада будак ёлка. Тасаввур кунем қасол ёлка дар ҳамин ҷа буд. Неудобно будакда. Толпа мешуд, ҷои танг дудак. Одамон ҷо намешидан концерти. Аввал хе буд ку ҳар шаби солинави концерт мекарданд. Ана ҳозир ёлкара отдельни площади ана майдони Истиқлола номуш ба назар ҳамҷо бурдагам. Уҷа ҳамха кушодай насибулмасолинада мерам видео мекунам. Ҳамха кушодай уҷа миллион одам бари ҷо мешавада. Гида атрофуш ҳам уҷа дар раҳи мошин вообще ягон грам халал намерасона. Беҳтарин шид неки иҷада бои хебгум уже одамо омӯхта шуда буданд ки иҷада ҳама вақт ёлка ҳастай. Подписчико борон соли навида аниф мода борон меборда. Душанбеда борон. Иҷа пеши чӣ омадистеми саҳви бара магазинаш. Ахир борон зад. Неки борон онқа хунук пеши айн борон онқа шамоли хунук буд. Алло ай магазини Парсаева доставка пицца омад Парсаевада. Ана ки бор мехарида боша боё. Ма даже магазин метарсим бирӯ қиматия гуфта ёлкаша бинӣ. Даже наздик намерам. Картоша бинӣ. Картои Парсаева бояд ягон қад баланди аммо худи Парсаева хараки хеле як картои хусура чӣ калтакни бемаънӣ мешавад. Ҳайҷас дига дидам ҷада як курси забономӯзӣ буд маҳкам шида чӣ. Анмиҷира дидам. Не одамо дарс хондистям дойч. Дарси немисӣ. Хай рӯз прогулка по городу будем и ресторани Швилия, ресторани Бои. Астеро Марио Швили.
და იგი სოლინავი შოირა პულატვა მეგზარა. Короче. Хунукеошит. Дохтаро дайджама просто дромадам в туме агон пирожни мегирам ва фикр кардам ки агар машашта пирожни агар гирам бо 7 казем ҳафта ихдиш уже 10 мебоша 70 сомон меша. Нема гуфтам лучше агон тортик мегирам, оз тортико пока свежиян, баъд солинавчихе бисёр мемонанд. Баъд ҳамҷода тортикоро я тамошо кардам. Я-то просто хеле торти солинавӣ майдача гирифтам барои чой кати мехӯрем гуфтам. Кати кӯдако 67 сум ба фикрам биромадак да. Ихе выгоднитар шуд, чем пирожни харидам. Инҷода бинед чӣ солинавӣ ёлочка. Инҷода Overspeed. Ayo, Javier, delicious.